занро ҳамсараш дар хонаи иҷора танҳо монда ба Русия муҳоҷират рафтааст. он коре ки бештар аз мардони тоҷик бо арӯсони обистан мекунанд. ин танҳоӣ зани обистанро ба вазъе гирифтор карда ки бояд барои зистани худ мубориза бубарад. як зан аз шавҳараш ҷудо шуд ва натавонист он зиндагӣ кунад, ки шавҳараш рафт ҷои дигар барои роҳ ёфтани ризқи рӯзӣ аллакай, ҷомеа ба ин зан дигар хел нигоҳ мекунад, мехоҳад ки ӯро фурӯ барад. гоҳо тавоноии ӯ дар ин хона ки ҳукми зиндонро дорад маҳв мешавад. ӯ дар миёни гумону ҳарфи мардум ончунон ба ташвиш меуфтад ки дигар кӯдаки батнаш барояш умеди зистан нест. рӯз то рӯз зиндагиш вазъи мешад, он чизое ки дошт ҳамаро аллакай чӣ кард, барои рӯзгузариш ҳам маблағ ҳам намонд ва вақте ки падару модараш муроҷиат мекунад, падару модараш ҳам аз ин рад мекунад. ҳамсояҳову дигар атроф будагӣ занҳову дигар яъне мардҳое ки ба ин хел муносибат мекунанд, зан як мушкили бисёр чиз рӯбарӯ мешавад. шавҳараш солҳост аз худ дарак намедиҳад. ин филм вақти зан бошӣ ном дорад. он намое аз зиндагии даҳҳо занест ки ҳоло дар тасаввури таҳиягари ин филм дар ҳар кунҷи шаҳри Душанбе зиндагиро тоқат мекунанд. мурод 23 сол дорад ва пешхизмат аст. ӯ мегӯяд занони ҳамкораш лаҳзаҳои фориғ аз кор бо ӯ дарди дил мекарданд. сарнавишти ин занони танҳо шабеҳи ҳам буд. ин шабоҳат муродро ба таҳияи филми нахустинаш овард. мехост ин фарёдҳоро ба гӯше бирасонад. ҳаёти шахсиашонро вақте ки нақл мекардам ва бисёр яъне пурпечутоб ва бисёр мушкил ва мушкилии зиндагии уно натиҷаи ин филмам аз ҳамин нақлҳои ҳамин занҳое ки дар ҳамин атрофам кор мекарданд аз ҳамин нафаре ки хонаро ба ин зан иҷора медиҳад бар ивази қарзи иҷора чӣ чизҳое намехоҳад аз ӯ. матра нагуфтам ки дигар ҷазан назан. чӣ мехоҳӣ ту? ман аюл одами фикр мекардаги нестам, фаҳмидӣ? туда як ҳафта мала пили хонара ё биёр ё ки худат нағз медонӣ айти чӣ мехоҳам, айти ҳичӣ намедад. ва ӯ рӯзе дар ноумедӣ мехоҳад тадбире барои рӯзи баъдии худ биандешад. ман туро бо худам мебарам. ман намехоҳам ки ту мисли модарат дар ин дунё азоб кашӣ. ту ҳоло ба дунё наомадаӣ, гӯё ки ман аз ту безор шудаам. ман намехоҳам дар ин дунё бошӣ. ман туро ҳамроҳи худ мебарам, ба осмони пок мебарам. хайр, меравем. ҳамроҳ меравем. хайр. мурод дар филми худ аз одати таҳаммули азият мегӯяд. қаҳрамони ин филм ба ҷуз тифли батнаш ҳамрозе надорад. муаллиф мегӯяд набояд чунин бошад. зан наметавонад ба чунин сахтӣ тоб биёрад. вақте ки зан агар ки худаш агар ҳаракат накард, худаш нишон надод, худаш ҷои худаша муайян накард, пас ҳама гуна болои ӯ пок гузоштан мегирад. қаҳрамони филм мехоҳад зиндагии баъдиро сомон диҳад. ман туро ба дунё меорам. худам отат мешам. ҳам очат, ҳам отат. калон ки шудӣ, ту барои ман ҳам ота мешиву ҳам оча. ба мо ҳеҷ кас дар кор не. мурод аз камтарин мардонест ки ӯро бетарафии ҷомеа, бемасъулиятиву бемеҳрии бархе мардон ва вуҷуди хушунат дар оила нигарон кардааст. ҳадафҳои ҳамин филм ин аст ки
یعنی اون زنهایی که خودشون امروز میرن به خودکشی و به دیگر کارهایی که برای خود جبر میکنن و برای فرزندای خود جبر میکنن، یعنی این حل مشکلی نیست. این یعنی حل مشکلی نیست، تو فقط به خودت جبر میکنی. باید مبارزه برد با این مشکلی و باید زیست برای خود. این کارگردانی جوان میخواهد زنان به زندگی دلگرم باشند، همکارانش در برابر تهاجم زندگی توانمند شوند.